Ин нахуст бозиҳоест, ки таҳти шиори бозиҳои оянда дар шаҳри Қазони Россия доир мегарданд. Дар маросими кушодашавии бозиҳо сарони кишварҳо ширкат намуданд, ки дар ин ҳайат Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои муаззам низ шомил буд ва бо забони ноби тоҷикӣ дар ифтитоҳи ин мусобиқот суханронӣ кард. Дар ин ҷараён ҷаноби олӣ дар якҷоягӣ бо роҳбарони дигар давлатҳо аз омодагии варзишгарон дида намуданд. Вохӯрии Пешвои муаззам бо варзишгари тоҷик Ҳалим Назруллоев низ хеле хотирмон буд. Президенти кишварамон ба Ҳалим дар ин бозиҳо таманниёти нек намуд. Пеш аз оне ки мо баромади Ҳалимро намоиш диҳем аз ин бозиҳо, ҳоло меравем ба ҳолнома ва набардҳои пешинаи ӯ. Кист Ҳалим ва чӣ гуна натиҷаҳоро дорад? Тоҷикистон кишвари паҳлавонпарварест, ки бо манзараҳои зарин ва обҳои мусаффояш кайҳо боз ном баровардааст. Кӯҳҳои сарбафалакаш садои ошноро ба ёд оварда, аз қаҳри обшорон ба гӯши ҷаҳониён мерасонад. Яке аз маконҳои дилфиреби кӯҳистонаш Ванҷ буда, ин макони паҳлавонпарвараш ганҷи дунёро мемонад. Оилаи Назруллоевҳо дар ин ноҳияи зебоманзар номдор буда, минҷумлаи сулолаи паҳлавонон аст. Рӯзе аз рӯзҳо хонадони онҳоро омадани фарзанди навбатӣ хеле шод гардонид. Ба ин кӯдак Ҳалим ном гузоштанд, то фарзанди ҳалиму меҳрубон ба камол расад. Қатори фарзандони накӯяш ҳамчунин Ҳалим ҳам бузургтар мешуду чусту чолок ба воя мерасид. Гӯштин, ки дар ин ноҳияи дурдасти Тоҷикистон шавқмандони зиёд дошт, дили Ҳалими наврасро ҳам ба худ моил кард. Ин кӯдаки кунҷков пайваста ба майдонҳо мерафту гӯштин меомӯхт. Рафта рафта худ ошиқи майдон гашту нахуст қадаммони ин майдон шуд. Бо мурури замон Ҳалим бо бародарон ба Россия омад, вале меҳри варзиш ва пойдевори гӯштин ӯро аз ин намуд ба муҳорибаҳои омехта бурд. Ӯ воридгаштаи олами ММА шуду пайваста ғолибият насибаш мегашт. Рафта рафта шӯҳратёр мегашт. Чун гурӯҳи эҷодии мо ба Россия сафар доштем, бо дидани наворҳо аз дастоварди ин паҳлавони номдору шӯҳратёр қасд намудем барояш барномаеро таҳия намоем. Қазон. Аз ин шаҳр мо хостем барои сабти кору фаъолияти Ҳалим Назруллоев ба ҷои истиқомати ӯ, ба Екатеринбург равем, вале бародари ӯ Абдулло барои мо гуфт, ки Ҳалим дар тамринҳои дастаҷамъӣ дар шаҳри Анапа қарор дорад. Билохира баъди наздики 2 шабонарӯз бегоҳӣ мо ба Анапа расидем. Анапа — шаҳри дилоро ва сайёҳӣ дар Россия. Мавсими тобистон ин шаҳр пуропур аз сайёҳ гашта, лаби Баҳри Сиёҳ ҷойгир аст. Анқариб гармӣ ва боду ҳавояш ба Душанбе баробар аст. Шояд Анапа дар мавсими гармӣ аз Душанбе каме пасттар гарм бошад. 2 рӯз моро вақт буд, то аз тамринҳои Ҳалим ҳамроҳи мураббии армянияш қатори ҳамтолоронаш наворбардорӣ кунем. Саҳари барвақт назди бинои истиқоматгоҳи онҳо мо лаҳзаеро рӯи сабт овардем. Спасибо вам тоже, что приехали в наш отель Бали. Ба ғайр аз Ҳалим, инчунин ҷавонони тоҷик мисоли Алӣ ва наврасе ҳам тоҷиктабор машқварзӣ мекард. Ҳалиму ҳамтолоронаш бо роҳбарии мураббии ҷавонашон Эдгар Сарян машқварзӣ мекарданд. Все, сейчас легкую такую разминочку сделаем, немного разогреемся и чуть-чуть в парах ставим, в парах поотрабатываем, оденьте щитки, перчатки, вот, и немного поработаем в серийности. Выше, выше, выше прыгай. Аслан гурӯҳе, ки ин мураббии армянӣ роҳбарӣ мекунад, варзишгаронаш бисёр миллатанд. Инчунин ба ҷуз аз тоҷикон ҳамчунин варзишгарони озарӣ, қафқозӣ, рус, турку эронӣ тамрин менамоянд. Комбинацию бьем, повторную атаку делаем. Тамринҳои охирини назди бинои истироҳатӣ онҳо бо шуру шавқ ҷараён гирифт. Постоянно стараемся лететь. Ҷои дигаре дастпӯшак ва лавозимоти варзишӣ ба бар карданду намоишҳои санҷишро миёни ҳамдигар иҷро карданд. Бьем лоу-кик, щит поднимай. Щит поднимай, это же middle kick, право-левый. Щит, middle. Да, да, также работаем. Раз, два, low, щит. Раз, два, щит, low. Раз, два, щит, ответ. Раз, два, и ответ. То есть постоянно идет работа. Попробовали, попробовали, пока попробовали. Да, low, ответ, middle. Раз, два, low, middle. Все, и это задача разогнать. Левый, быстро, право, левый. Щит выше, бей, щит выше поднимай. Раз, и middle. Раз, два, щит. Еще раз, правый дальний, middle kick. Ставили, обманули ножку, ставили ручку, колено и тут же комбинация. Завершили любую ножку, либо в low, либо в корпус. Это правило. Таваққуф намуданду наздики шом тайёрӣ барои охирон тамринҳо лаби Баҳри Сиёҳ сафар баргаштанд. Аз ҷои зист ба лаби баҳр ҳамагӣ 5 дақиқа роҳ тавассути ин машинаи махсуси одамкашон тӯл мекашид. Желаю вам здоровья и самой хорошей тренировки. Тренировки, чтобы победили всем. Ҳайати даста, ки Ҳалиму Алӣ ҳам шомили онҳо, роҳ пеш гирифтем мо ҳам ба тамринҳои дастаҷамъии онҳо. Ин ҷо ҳам тамринҳо бо шӯру рағбати зиёд оғоз гашт. Я сам с Горно-Бадахшанской автономной области, район Ванж. Я родился там 11 октября 1998 года. Мое детство проходил в Таджикистане. Я вырос там, школу закончил. После окончания школы я приехал в Россию. Вот. У меня братья здесь, они работают. Я приехал к брату, так скажем, им помогать и также тренироваться. Я там тренировался, дзюдо я с детства занимался. Вот. Моим тренером является, ну, мой дядя является моим тренером, являлся, точнее, который я под руководством дяди занимался дзюдо. Ну вот, в 2015 году я приехал в Россию, вот, работал и тренировался. Тяжело мне было совмещать тренировку и работу. Потом мы решили с братом, брат увидел, что у меня есть, ну, мотивация, желание тренироваться. Все, мы решили с братом, чтобы я дальше буду тренироваться. Я все бросил работу и начал тренироваться. Где мы тренируемся, это наш тренировочный лагерь. Так что ждите. Сейчас у нас скоро начнется, точнее, тренировка. Вечерняя, будем пахать сейчас. Сейчас пока что ждем тренера. Тренер через 5 минут будет. Ребят, давайте проведем сегодня заключительную тренировку. Здесь немного в парах поотрабатываем. Сейчас небольшую разминку сделаем. И дальше мы с вами в парах и немного на лапах раскидаемся. Все, давайте по кругу побежали, разминку начнем и дальше работаем. Уже 12 дней находимся здесь, город-курорт Анапа. Провели двухнедельные сборы. Вот, больше основана работа на общую физическую подготовку. Вот, то есть такая предсезонная подготовка, потому что с сентября месяца в основном у нас начинаются все главные соревнования. Вот, наши про-бойцы Халим и Али, у Али уже в августе профессиональный бой намечается. Поэтому вот подготовка, можно сказать, к сезону, и посмотрим. То есть в дальнейшем, на этом основываясь, мы сможем уже больше отработать на технику, на лапы, спарринги. Вот здесь больше такую общую физическую подготовку сделали, такую глобальную работу. Сейчас разминку сами Халим меняет этот. Мураббӣ Эдгар Сарьян, ки худ қаҳрамони ҷаҳони кикбоксинг аст, аз машқҳои муосири кикбоксингу ММА барои шогирдон дарс мегуфт. Скручивание делаем. Халим, мы где-то пересекались на турнирах по панкратиону. Вот, а у меня как раз Али только-только начинал с кикбоксинга смешанный больше выступать. И мы там пересекались. Вот, он у нас как больше борец. Вот, и он как-то увидел, что у нас ребята в стойке очень хорошо работают. И пришел 4 года назад ко мне, и начали с ним больше работать именно в аспекте, ну, в стойке. То есть, в общем, больше в стойке работать. Гарчанде ки Ҳалим набардҳои ғайрикасбӣ бисёр гузаронидааст, аммо мо меравем чашмандозе бар рақобатҳои касбию, ки рекордашро 7-0 нишон додааст. Ну что ж, Халим Назрулоев против Ин дидори аввалини Ҳалим дар муҳорибаҳои касбӣ муқобили Дмитрий Василеви рус аст. Начинает Назрулоев, тут же отвечает хай-киком Васильев. Продолжает мастить Васильев. И Назрулоев сейчас тратит. Ҳалимро лозим омад, ки ҳамагӣ дар раунди аввал рақибро таслим намояд. Ӯ даст гирифту ла дод ва рақиб таслим шуд, вале боз ҳам аз довар норизоӣ мекунад. Инҷо 100% таслимшавии ӯро мебинем. Ҳамин тариқ доварон ғолибиятро одилона 100% насиби Ҳалим донистанд. Первом раунде болевым приемом на руку победу одержал боец из синего угла Халим Назруллоев! Бокс работаем. Все, уклончики, нырочки, боковые, прямые, все ударчики работаем. Поехали. Работаем. С передней ручки побольше. Передняя ручка, контроль, дистанция. И все, всю атаку строим через переднюю руку. Аввали соли 2020 барои Ҳалим рақиби ҷадид пешниҳод карданд. Ин навбат Руслан ҳарифи навбатиаш эълон гашт. Лигаи РБМ мусобиқаи навбатиро ҳам бо ширкати Ҳалим шавқовартар медонист. Ин рақобат аз дидори аввалаш бо гузашти ду раунд фарқия дошт. Руслани рақиб дар даври дуюм зери зарбаҳои Ҳалим қарор гирифту мадори ҷавобан баргардондани зарбаҳоро надошт ва довар дарҳол рақобатро манъ карду ғолибиятро насиби Ҳалим донист. Нокаути техникӣ шуд. Победу техническим нокаутом одержал боец из красного угла Халим Назруллоев! Дисциплина, человек готов полностью отдаваться на тренировках. Вот, то есть самое главное, основное — это дисциплина. И вот у него есть действительно несгибаемый характер. Он может очень прилично такие хорошие нагрузки на тренировках проделывать. То есть достаточно такой несгибаемый характер, я бы сказал. Ин рақобат бошад, моҳи ноябри соли 2021 аввалин бор барои Ҳалим дар лигаи РСС буд. Ҳарифи навбатии Ҳалимро варзишгари қирғиз Жасурбек Жолдошоев пешниҳод карданд. Был очень достаточно тяжелый, сложный бой. Вот, получился у него. Ну и самое главное, этот бой нам показал, где у Халима есть пробелы, есть слабые места. И мы, конечно, над этим в дальнейшем работали и пытались все это исправлять. Вот, поэтому вот с каждым боем все больше и больше, лучше мы стараемся улучшать его ударную технику. Ну и в партере, конечно, мы продолжаем развиваться. Ҳамин буд, ки бо гузашти се раунд доварон якдилона варзишгари тоҷикро ғолиб эълон карданд. Первые бои с нами под моим руководством это были любительский кикбоксинг, это был ММА. Вот, но именно уже по профи дебютировали мы. Был такой проект «Путь РСС», где нужно было пройти 3-4 боя, чтобы попасть в лигу РСС и заключить контракт. Что он сделал? То есть он провел 3 боя, в финале, до финала дошел, в финале он не вышел, 2 одноклубника вышли в финале в весе 61. И в итоге они дали контракт Халиму без финала, а Али уже бился в финале, где он также одержал победу в этом проекте. Вот, они, получается, оба попали в РСС через этот проект «Путь РСС» называется. Соли гузашта, ки Ҳалим 23 сол дошт, набарди чаҳорумашро доир мекарду рекордашро 3-0 нишон медоданд. Ба ҳашткунҷа баромад. Ин навбат Иван Паршиков ҳарифаш эълон гашт. Ширкати РСС ин рақобатро дар Екатеринбург доир мекард. Иван ҳафт бурд дошту як бохт. Се раунд буд ин дидор, вале ҳамаи раундҳо бо назорату малакаи Ҳалим ҷараён мегирифт. Се раунд пушти сар шуду Ҳалимро доварон якдилона ғолиб донистанд. Итак, в этом поединке единогласным решением судей победу одержал Халим Назруллоев! Он у нас больше борец, нежели ударник. Но последние, наверное, 1,5 года он в ударной технике очень сильно прибавил. И еще в осенью 2022 года он выполнил норматив мастера спорта по ММА, а также спустя 3 недели он выполнил норматив мастера спорта по кикбоксингу. То есть это говорит о том, что у него с ударной техникой уже тоже достаточно серьезный уровень. Что ему на сегодняшний день не хватает, это, наверное, больше опыта и больше международного опыта. Вот, наверное, вот этого не хватает. Вот, но это постепенно, я думаю, все приходит со временем, и я уверен, что в будущем у него будут уже достаточно зрелые и еще более интересные бои. Через ударчики, ударчики укинул, сразу проход, сильно далеко стоишь. Вадим Малигин, варзишгари 15 ғалаба дошта, рақиби Назруллоев шуд барои панҷум бор. Ӯро бештар мухлисон бо тахаллуси Сантаи Бад мешиносанд, чунки дар асл бениҳоят қавӣ ва бераҳм буд, вале дар рӯ барои тоҷикписар на бадиаш монду, на хубиаш. Рақобат ҳамагӣ як раунд кашиду, вале бисёр пурҳаяҷон. Сантаи Бад ҳуҷумҳояш хатарнок буд, вале кор бо суди мо ҷанбаст шуд. 10 сония боқӣ монда буд, ки Ҳалим Сантаи Бадро нафс кард. Тоқати зарбаҳои тоҷикписар накарду довар пеш аз бонг манъ кард рақобатро, нокаути техникӣ гуфт. Инҷо меравем ба наворҳои такрорӣ аз рақобати як раунда. Уважаемые дамы и господа, рефери остановил поединок на 4-й минуте 53 секунде первого раунда. Победу техническим нокаутом одержал Халим Назруллоев! Мы на самом деле уже 5-й год проводим сборы именно здесь, на юге России. До этого мы 5 лет работали, тренировались в Сочи, в этом году Анапа. Вот, нужно было поменять, так сказать, место локации. И в первую очередь это именно песок. Очень считаю такой полезное, что мы здесь на песках тренируемся, бегаем, прыгаем. То есть для общей физической подготовки песок дает такой дополнительный эффект, и на нем достаточно сложно и трудно тренироваться. Дигар рақибони русу, қирғиз ва Қавқоз ба Ҳалим баробар намешуданду барои набарди шашум аз Бразилия варзишгар даъват карданд, Рафаэл Диас. Ин рақобати аввалини корти асосии РСС маҳсуб мешуд. Рақиб 19 бурд дошт, мактаби партер ва ростояш олӣ буд. Ин дидор набарди таърихӣ ва пурҳаяҷон буд. Се раунд, вале пур аз зарба ва Ҳассос, аммо боз ҳам кори Ҳалим чашмрас буд. Роҳи мо ҳамоно бебохт тай мешуд. Ҳалимро доварон якдилона бо тоқии сари тоҷикияш даст боло донистанд. Всех судей победу единогласным решением одержал по-прежнему непобежденный Халим Назруллоев! Дорогие друзья, турнир продолжает Бразилиягиҳо ба қароре омаданд, ки ин навбат ҳам муқобили Ҳалим варзишгар биёранд. Тиаго Энрике, ҳарифи сарсахт барои Ҳалим, ин навбат рӯ ба рӯ шуд. Як раунд кофӣ буд, ситораи мо Ҳалим ӯро зери борони зарба монанду шикаст диҳад. Ин охирон набарди Ҳалим аст, ки доир намуд. Рефери останавливает. А смотри, бразилец находится в таком состоянии, что он не понимает, кто его держит. Да. Халим Назруллоев! Сегодня мы провели заключительную тренировку здесь у нас на сборах в Анапе. Вот, я как сказал, что самое основное здесь было общую физическую подготовку. Я уверен, что эти сборы прошли не напрасно. Мы действительно здесь проделали огромную работу. Даже сейчас я поработал немного на лапах с Али, и уже чувствуется, насколько физическая мощь его отличается от того, что мы ранее с ним работали. То есть и дышит хорошо, и удары такие, ну, как будто гвоздем вбивает. То есть я эту разницу чувствую. И приедем домой, мы, конечно, будем дальше дорабатывать, работать и готовиться уже четко по плану к нашему предстоящему турниру. И я уверен, что результат у всех ребят, все покажут результат. Ҳамин сол Ҳалим Назруллоев дуюмин варзишгари тоҷике буд, ки бо ширкати номдори осиёӣ One Championship шартнома баст ва аввалин дидорашро бар муқобили рамзкори қирғиз бо пирӯзӣ шурӯъ намуд. The referee's seen enough. The superiority in the technique just proved too much. Баъди таманниёти неки пешвои миллат, дар бозиҳои оянда Ҳалим муқобили варзишгари амрикоӣ ҳам дар бозиҳои компютерӣ ва ҳам дар набарди асосӣ ғалаба ба даст овард. Ин рақобат дуру дароз барои Ҳалим давом накард. Academy. Халим Назруллоев против Хорхе Хуареса. Статистика на ваших экранах. Да, при этом, насколько я понимаю, Халим является серьезным фаворитом в этом столкновении в клетке. Пробуют разные варианты. Американский спортсмен. Здесь заход под две ноги. Был риск гильотины. И хорошо переводит здесь Назруллоев оппонента. Занимает позицию. И, судя по всему, заснул. Да. Заснул Совершенно Хорхе точно. Хуарес. И Максим Протасов трижды проверил. Ровно 1,5 минуты понадобилось Халиму Назруллоеву для того, чтобы закончить этот поединок в свою пользу. Поздравляем! И она, когда Халим ходит, о, говорит, Халим будет, Халим. Он постоянно болеет. Знает и Али, и Халим хорошо знает. Муҳим аст, ҳама номи тоҷику тоҷиконро баланд бардоранд, новобаста аз ҷойи истиқомат ва тамрину зиндагӣ. Зодаи Тоҷикистон аст Ҳалиму аз кӯҳҳои баланди Ванҷонзамин баромадааст ва мехоҳад обрӯй ва эътиборашро мисли баландиҳои кӯҳҳои Тоҷикистон боло бардорад. Беҳуда лоиқ намегӯяд: чун мо фарзанди кӯҳҳои баландем, ба мо пастӣ намезебад, бародар. Дар роҳи зафар барои Ҳалим бурдбориҳоро таманно дорем.